Соат ба вақти Прага расо 13 аст ва бо тозатарин таваллуди Тоҷикистону ҷаҳон ман Шаълои Гулхоҷа дар хидмати шумо қарор дорам. Сархати барнома имрӯз 16 август. Ҷазо барои таъхири президент, лайку бознаши навиштаҷот ва таъхири оммавии президент ҷавонеро барои 5,5 сол ба кунҷи зиндон бурд. Наздикони маслуни ҳамла ба гардишгарони хориҷӣ дар Данғара аз амали фарзандонашон даҳшатзада шудаву аз онҳо ҳимоят намекунанд. Бачамам аю хапаам ки ақидаи суст. Ай ҳаму хапаам ки тунистан ки исигардонданаш. Бозгашти об ва ҳаёт бунёди сарбанд дар Қазоқистон боиси он шуд, ки дар бахши шимолии баҳри Арал об ҷамъ шавад. Ҷавонон моҳигир мешаванд. Касе аз деҳа рафтан намехоҳад. Онҳое ки рафта буданд, бармегарданд. Додгоҳи вилояти Хатлон сокини 30-солаи ноҳияи Муъминободро ба 5,5 соли зиндон маҳкум кард. Умар Муродов ба таҳқири оммавии президент ва таблиғи сарнагунии ҳукумат тариқи интернет айбдор шуд. Ин ҷавонро моҳи июни имсол ҳангоми бозгашт аз Русия дар фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб боздошт карданд. Дар ҳукми додгоҳӣ омадааст, ки Умар Муродов ҳангоми дар муҳоҷирати меҳнатӣ будан дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳоеро нашру таблиғ кардааст, ки дар онҳо таҳқири президент ва борои зӯроварӣ сарнагун кардани ҳукумати Тоҷикистон ҷой дошт. Ҳамчунин ӯ дар Одноклассники назарҳои таҳқиромезиро нисбат ба президенти Тоҷикистон нашр кардааст. Умар Муродов 2 соли охир дар шаҳри Москави Русия дар сохтумон кор мекард. Қаблан мақомот гуфта буданд, ки аз Умар Муродов хостанд ба ватан биёяд ва бегуноҳии худро исбот кунад, аммо акнун ӯ чанд солро пушти панҷара мегузаронад. Сокинони Тоҷикистон ҳамагӣ 20% пулҳои худро дар бонку ташкилотҳои молиявӣ нигоҳ медоштанд. Ин яке аз натиҷаҳои пажӯҳиши иқтисоддонҳои Бонки Ҷаҳонӣ аст, ки вазъи иқтисоди Тоҷикистонро ташхис карданд. Ба эътирофи пажӯҳишгарон, Тоҷикистон яке аз камтарин кишварҳои ҷаҳон аст, ки бештари пулҳо берун аз хазинаву деворҳои бонкҳо нигоҳ дошта мешаванд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров бо натиҷаҳои ин пажӯҳиш ошно шуд ва ҳоло бо мо дар студия аст. Салом, Абдулло. Бигӯ, ки 20% пулҳо, ки дар бонкҳо бошанд, боқимондааш дар куҷо аст? Салом. Боқимонда 80% пулҳоро мардум дар Тоҷикистон бо худ нигоҳ медоранд, Шаҳло. Маъмулан ин кунҷи сандуқ, даруни ҷилди болишт ва ё рафи ҷевонҳо аст. Ба гуфтаи Бонки Ҷаҳонӣ, ин ҳолат аз он шаҳодат медиҳад, ки ҷомеа бо худ нигоҳ доштани пулро аз амонат гузоштан дар бонкҳо авлотар медонад. Иқтисоддонҳои Бонки Ҷаҳонӣ ба ин хулоса расиданд, ки мардум дар Тоҷикистон аз хидматрасонии бонкҳо чандон қонеъ нестанд ва аз амон мондани пасандозҳояшон хавф доранд. Ҳамзамон мо низ бо суоли «Пасандозатонро дар куҷо нигоҳ медоред?» ба сокинони шаҳри Душанбе муроҷиат кардем ва чунин посухҳо гирифтем. Пасандоз надорем, пул надорем, вай дар куҷо монем? Дар бонк мемондам, барои он ки ман ба бонк боварӣ дорам. Дар кадом бонк мемондед шумо? Амонатбонк. Хел дар хона дигар итуба, барое ки дар банк буд, то ҳозира гирифта натавонистем. Ин маоше ки мо мегирем, барои пасандозиам нест. Агар че имрӯз мебинем, ки ина баъзе бонкҳо, ки баъзе мебинем, таҷриба мекунем, ки дар назди бонкҳо зиёд чи навбаторо навбат истодагианд, шикоят мекунанд, ариза менависанд, ки пасандозшона гирифтан наметавонанд. Метарсем, ки агар пулдор шудем, агар пул пайдо бикунем, метарсем, ки дар ягон бонк богузорем. Хуб, мардум пулҳои худро дар бонк намегузоранд, аммо ин чӣ бадӣ дорад, Абдул? Чӣ фарқ дорад, пул дар кунҷи сандуқ хобад ё хазинаи бонк? Бубин, Шаҳло, пул мисли хун аст, ки чархи иқтисодро ба гардиш меорад. Бинобар ин пул бояд ҳамеша дар гардиш бошад, на ин ки кунҷи сандуқ бихобад. Аммо мардум ба бонкҳо ки бовар надоранд, сандуқро авлотар медонанд. Вале ин дар маҷмӯъ барои рушди иқтисоди кишвар хуб нест, чун пул гардиш нахӯрад, суръати рушди иқтисод кунд мешавад. Бинобар ин иқтисоддонҳо ба ҳукумати Тоҷикистон машварат медиҳанд, ки талош кунад дубора боварии мардумро ба бонкҳо ба даст орад, то ки мардум амонатҳои худро дар бонкҳо гузоранд ва ин пул гардиш хӯрад. Айни ҳол тавре гуфтем 80% пулҳои дар Тоҷикистон бударо мардум бо худ нигоҳ медоранд ва танҳо 20%-ашро дар бонкҳо гузоштаанд. Хуб, бо таваҷҷӯҳ ба он ки иқтисоддонҳо мегӯянд дар ду даҳсолаи ахир бонкҳои Тоҷикистон ду дафъа амонатдоронро фиреб доданд, ба даст овардани эътимоди онҳо кори осон нахоҳад буд. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Бар асари ҳамлаи интиҳорӣ дар як маркази таълимии шаҳри Кобул 48 нафар кушта ва 67 тан маҷрӯҳ шуданд. Шахси ҳамлавар 15 август дар синфхонаи мактаби хусусии Маҳдии Мавъуд маводи таркандаро инфиҷор дод. Дар он лаҳза дохили синфхона пур аз донишомӯз будааст. Сухангӯи пулиси Кобул таъкид кард, ки талафоти ин ҳамла мумкин аст афзоиш ёбад. Дар ин мактаб духтарон ва писарон дар як синф канори ҳам дарс мехонданд. Ба гуфтаи масъулини мактаб, дар миёни кушташудаҳо шумораи зиёде аз духтарон низ ҳастанд. Ҳанӯз ҳеҷ гурӯҳе масъулияти ин ҳамларо ба дӯш нагирифтааст. Гурӯҳи Толибон ҳар гуна дахолат дар ин таркишро рад кардааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Бо гузашти ним моҳ таҳқиқи ҳамла ба 7 ҷавонгарди хориҷӣ дар Данғара идома дорад. Дар шаҳри Норак 5 ҷавонро барои пинҳон доштани ин ҷиноят боздошт намуданд. Таври маълум, дар ҳодисаи хунини 29 июл 4 нафар аз ҳамлаварон кушта шудаву яке аз онҳо дар боздошт аст ва пайвандонашон ҳам ин амали онҳоро маҳкум мекунанд. Вале мақомоти интизомӣ кӯшиш доранд фармоишгари ҳамлаи террористиро пайдо намоянд. Ангушти иттиҳом сӯи як рӯҳонии тоҷик равона аст, ки чанд сол ин ҷониб берун аз Тоҷикистон ба сар мебарад. Идомаи мавзӯъ аз Хиромон Бақозода. Аъзои оилаҳои масъулони ҳамла ба гардишгарони хориҷӣ дар Данғара мегӯянд, ки фарзандонашон ҳаёти пинҳонӣ доштанд. Модари Ҳусейн Абдусамадови муттаҳам ба раҳбарии ҳамлаи маргбори 29 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, ки писараш зери нуфузи рӯҳонӣ Носирхуҷа Убайдов, маъруф ба номи Қори Носир, таҳсил дар донишгоҳро тарк карда буд. Дар доми касе ғалтид, не ки бачамам аю хапаам ки ақидаи суст. Ай ҳамун хапаам ки тонистан ки истигардонданаш. Баъд ҳамин бачадаи мешавад як қори Носирхуҷа, ҳаям қори Носирхуҷа. Полиси тоҷик мусоҳибаро мутаваққиф кард. Ҳозир намерам. Ба қавли муфаттишон, рӯҳонии фирорӣ Қори Носир ба Абдусамадов дар мавриди ҳадафҳо дастурҳо додааст. Мақомот мегӯянд, афроди муттаҳам ба ҳамла як рӯз пеш бо гурӯҳи гардишгарони хориҷӣ рӯбарӯ шуда, то замони ҳамла ҳаракати онҳоро муроқибат доштааст. Ба қавли мақомот, Қори Носир ҳамларо тасдиқ карда гуфтааст, ки ин ҳамла таваҷҷӯҳи байналмилалиро ҷалб мекунад. Мо дар роҳ вохӯрдем: 2 амрикоӣ, 2 швейтсарӣ, 2 ҳолландӣ ва 1 фаронсавӣ. Лоран Геохеган яке аз 4 гардишгароне буд, ки ҳангоми ҳамла бо мошин ва зарби корт дар ноҳияи Данғара дар таърихи 29 июл ба қатл расид. Баъдтар 4 нафар аз афроди муттаҳам бо ҳамла кушта ва раҳбари эҳтимолии онҳо Абдусамадов дастгир шуд. Баъди боздошт мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки ӯ узви ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ аст, ки фаъолияти он дар Тоҷикистон аз соли 2005 мамнӯъ шудааст. Ҳизби Наҳзати Исломӣ ин айбномаро беасос меномад. Масъулияти ҳамла ба гардишгарони хориҷиро гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ба дӯш гирифта, навори савганди муттаҳамонро намоиш дод. Модари Абдусамадов мегӯяд, писараш дар соли 2004 Тоҷикистонро тарк карда буд. Як рӯз ай Россия телефон мекуна, як рӯз ай Дубай телефон мекуна, як рӯз ай Қазоқистон телефон мекуна. Чама дар намуҷа? Абдусамадов чанд моҳ пеш аз ҳамла ба Тоҷикистон баргашт. Модараш ба ӯ хабар дод, ки мақомот ӯро ҷустуҷӯ доранд. Агар гуноҳ надошта бошӣ, биёбрем. Ман мегӯям, ки очаҷон, ман бирам меқапанам. Ин падари Ҷумъа Сафаров, фарди дигари муттаҳам дар ҳамлаи маргбори Данғара аст. Ӯ писари 19-солаашро дар навори гурӯҳи даҳшатафкан шинохт. Таҳқиқи ҳамла муфаттишонро ба зодгоҳи Қори Носир, ноҳияи Фархори вилояти Хатлон овард. Ба қавли мақомот, ӯ дар соли 2010 Тоҷикистонро тарк карда ба ҷангҳои Сурияву Ироқ пайваст. Муфаттишон бо писари 18-солаи ӯ ҳамсӯҳбат шуданд. Айда зура ватанро надидам. Моро як бор суроғ намекунам. Модари Ҳусейн Абдусамадов ҳам аз кардаи писараш ҳимоят намекунад. Баъд ин ҳамин ҳодисаи нангинда ман барои худаш зиқ нестам. Барои он ки на лич буд, на гушна буд, на нохунда буд, на бесабуд. Агар иттиҳоми куштор ва терроризм собит шавад, Абдусамадов ба муҳлати аз 20 сол то ҳабси абад маҳкум хоҳад шуд. Вале ҳоло мақомот кӯшиш доранд ҳаддалимкон дар бораи сарпарасти ҳамла Қори Носир иттилои бештар пайдо кунанд. Барномаро идома медиҳем. Дар шаҳри Иркутски Русия мурофиаи додгоҳии марди тоҷике шурӯъ шуд, ки дар қатли бераҳмонаи ҳамсар ва тифли 1,5 солааш гунаҳгор мешавад. Файзин Ҳабибуллоеви 26 сола, сокини Данғараи Тоҷикистон, дар он муттаҳам мегардад, ки ба ҳамсари рус ва кӯдакаш дар як ҳодисаи моҳи март 80 зарби корд задааст. Дар баёнияҳои муқаддамотӣ Ҳабибуллоев гуфтааст, ки ба ҳамсараш рашк мекард ва сабаби ҳамлааш ҳам шубҳа дар садоқати ӯ буд. Матбуоти русӣ бо такя ба тафтишот навишт, ки чашми кабуди писараш гӯё мавриди шубҳаи Ҳабибуллоев буд. Раиси ҷамъияти тоҷикони Иркутск Муриват Маликшоев мегӯяд, ҳамсари Ҳабибуллоев дини исломро қабул карда буд ва баъди қатли ӯву писараш онҳо бо иҷозаи модари духтар дар қабристони мусалмонии Иркутск ба хок супурда шуданд. Дар ҳоле ки мурофиаи Файзин Ҳабибуллоев дар Иркутск идома дорад, хонаводаи ӯ, ҳашт бародару хоҳар ва модараш ҳеҷ иттилоe аз ҷараёни тафтишотро надоранд. Қазоқистон талош дорад паёмади як фоҷиаро, ки бо дасти инсон ба амал омадааст, рафъ намояд. Дар миёнаҳои қарни шастум кишвари Шӯравӣ оби рӯдҳои Осиёи Марказиро барои баровардани ниёзи кишоварзон истифода бурда, ин обанборро амалан хушк кард. Чанд соли пеш бо ташаббуси раҳбарияти Қазоқистон сарбанде бунёд шуд, ки зоҳиран ба бозгашти обу ҳаёт ба қисмати шимолии ин обанбор мусоидат кардааст. Лавҳаи навбатӣ дар ҳамин бора аст. Бо баргашти оби баҳри Арал дар шимоли Қазоқистон нишонаҳои ҳаёти нав мушоҳида мешавад. Ин минтақа Шағалолой Қайир ном дошта, аз гузаштагон ба мо мерос мондааст. Дар солҳои шастуми садаи гузашта оби рӯдҳои Осиёи Марказӣ мавриди баҳрабардории кишоварзон қарор гирифта, дар манотиқи ҷанубу ғарбии Қазоқистон баҳри Арал хушк шуд. Дар натиҷа Ғобид Зайнуллоев ва моҳигирони дигар рӯзгорашонро аз даст доданд. Вақте баҳр хушк шуд, ҳама ба Алматову Қапчағай кӯч бастанд. Коргарони фабрикаи коркарди моҳӣ ба минтақаи Тавзиқурғон рафта, дар кӯли Балхаш пешаи худро давом доданд. Тӯли 10 сол онҳо бо қатори роҳи оҳан ба он ҷо рафта, 3-4 моҳӣ ҳамон ҷо кор мекарданд. 3 ай, 4 ай сол жақта жатып балық аулаймыз. Дар соли 2005 сарбанди Кӯкарал ба анҷом расида, имкон фароҳам оварда шуд, ки дар бахши шимолии Арал об ҷамъ шавад. 2000-нан бастап кісілер алып келіп, аудан аулайтын болдық. Дар солҳои дуҳазорум қисмати шимолии баҳри Арал сероб шуд. Мо ҳамагӣ ба моҳигирӣ баргаштем. Об бошад, моҳӣ ҳам мешавад. Ибтидо барои хушҳолӣ моҳӣ меқапидем. Моҳиро ба деҳа оварда, ба ҳамсояҳо тақсим мекардем. Сатпаймыз, ауылда адамдарға таратып береміз. Бізге қызық болды. Теңіз келгенге қуанып, бақты күнде көрші бір бәрін бөліп жейтінбіз. Барои Зайнуллоев ва ҳамкасбонаш шароити бозгашт ба кори дӯстдоштаашон пайдо шуд. Дар канори баҳри Арал муассисаи коркарди моҳӣ зиёд шудааст. Ҳозир камаш шаш ва ё ҳафт муассиса фаъол шудааст. Дар як минтақаи Бокен ду корхона амал мекунад. Ҷавонон моҳигир мешаванд. Касе аз деҳа рафта намехоҳад. Онҳое ки рафта буданд, бармегарданд. Ҳоло коркарди моҳӣ низ барқарор шудааст. Ҳанӯз ҳам бахши бузурги баҳри Арал дар қаламрави Қазоқистону Ӯзбекистон об надорад, вале бозгашти обу ҳаёт ба бахши шимолии ин обанбор умед ба ояндаи неки ин гӯшаи Осиёи Марказиро бештар кардааст. Бо ин гузориши хушбинкунанда аз Қазоқистон барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Барои дарёфти хабару гузоришҳои бештар аз ин ба сомонаи бахши тоҷикии Радиои Озодӣ биравед: cw.ozodi.org. Саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъол аст: Твиттер, Фейсбук, Одноклассник. Ба он ҷо низ ворид шавед. Ва канали мо дар Ютуб «Озодӣ Видео» ном дорад. Дар он ҷо наворҳо ва гузоришҳои зиёди диданиро метавонед пайдо кунед. Аз ҳамроҳиятон сипосгузор ҳастам. Рӯзи хуб дошта бошед ва то барномаи фардо, худо нигаҳдор.